Суфие мерафт дар Бағдод зуд, дар миёни роҳ овозе шунуд. Он яке гуфт: ангабин дорам басе, мефурӯшам сахт арзон, ку касе? Як суфӣ саҳар куҷое мерафтааст, байни бозор қатирааш мегузаштааст. Нохост дар гӯшаш садо омад. Як асалфурӯш ба овози баланд наъра задаистай, ки бача, асали арзон да биё, асала арзон кардам, хоки хунук. Шайхи суфӣ гуфт: э марди сабур, медиҳӣ чизе ба ҳеҷе? Э бечораи суфӣ гишна будааст. Вақте ки номи асала шунид, даҳанаш об кушод. Пешаш омад, гуфт: медиҳӣ чизе ба ҳеҷе? Гуфт: дур, ту магар девонаи, ай булҳавас? Кас ба ҳеҷе кай диҳад чизе ба кас? Ту, гуфт, сарат задагиай, девонаи чӣ? О, ман гуфтам, арзон мефурӯшам, нагуфтам бепулу амта муфт метам. Ҳотифе гуфташ: кей суфӣ, дарой, як дукон зин сӯ ки ҳастӣ бартарой, то ба ҳеҷе мо ҳама чизат диҳем. Ҳамин вақт як садои ғайбӣ дар гӯшаш омад, ки э худо, ҷони ту суфиро мас куна. Охи ту нахон неъмата аз як бозорӣ, аз як асалфурӯш талаб кунӣ. Бибиро, аз бозор дохили масҷид шав, аз ман ки холиқи туву холиқи ҳамо асалфурӯш ҳастам, розиқи туву розиқи асалфурӯш ҳастам, аз ман талаб кун, то ба ҳеҷе мо ҳама чизат диҳем, вар дигар хоҳӣ, ба сенизат диҳем. Ман ай ту чизе талаб намекунам, ту дуо кун, сидқан дуо кун, расондан аз ман ҳаст. Дарёҳои фазлаш бедареғ, дар бари он ҷурмҳо чун ашки мех. Раҳмати ӯ бин, ки бо пайғамбаре дар итоб омад барои кофаре. Ҳақ таоло гуфт: Қорун зор зор хонд э Мусо туро 70 бор, ту надодӣ ҳеҷ бор ӯро ҷавоб. Вале ҳазрати домло қабл аз намози таровеҳ қиссаи Қоруна гуфт мекунам, аммо аз бас ки вақт тангай, дига дастгир карда натавонист. Қорун вақте ки хиёнат кард, вақте ки ба ҳазрати Мусо туҳмат зад ва ҳазрати Мусо пеши Худо шикоят кард, ҳазрати Худовандӣ гуфт: ё Мусо, инами замина дар ихтиёро додам, ҳар фармоне додӣ, иҷро мекунам. Мусо аз фарти хашма ғазаб гуфт: э замин, ба тамоми молу сарваташ бикашош. Замин кашидааст таи Қорунаву Қорун гарданакаш каҷ: ё Мусо, ё Мусо. То замоне ки зери хок шид, даҳанаш маҳкам шид, 70 маротиба ё Мусо, ё Мусо гуфтааст. Агар Худои бузурга бибине, ба ҳазрати Мусо чӣ мегӯяд? Ҳақ таоло гуфт: Қорун зор зор хонд э Мусо туро 70 бор, ту надодӣ ҳеҷ бор ӯро ҷавоб. Гар ба зорӣ як раҳам карди хитоб, шохи ширк аз ҷони ӯ баркандаме, хилъати дин бар сараш афкандаме. Агар, гуфт, и бадбахт ҷои ама 70 бор Мусо гуфтан, ақаллан як бор ё Аллоҳ мегуфт, ман амира ҳидоят мекардам, аз ширк халосш мекардам. Истағоса бика ибоди фалам тарҳамҳум. Имом Ғазолӣ овардааст ин қиссара дар Эҳёу улум. Мега, Худованд ба ҳазрати Мусо гуфт: истағоса бика ибоди фалам тарҳамҳум, бандаҳои ман аз ту кӯмак хостанд, ту раҳм накардӣ. Ва иззати ва ҷалоли лав даавни лаваҷадуни қарибан муҷибо. Қасам ба иззати ҷалолам, агар мара даъват мекарданд, иҷобат мекардам. Ту надодӣ ҳеҷ бор ӯро ҷавоб, хоксораш сар фурӯ бурдӣ ба хок. Гар ту ӯро офарида будие, дар азобаш орамида будие. Агар ту ира халқ мекардӣ, оё дар ҳамон азобу уқубаташ сабр карда метонистӣ? Он ки бар бераҳматон раҳмат кунад, аҳли раҳматро вали неъмат кунад. Ӯ Парвардигоре ки бар бераҳматон раҳмат мекунад. Боқи, алҳамдулилло, мову шумо аҳли рӯз Рамазон ҳастем, мо аҳли Қуръон ҳастем. Аҳли Қуръон аҳлуллоҳ ҳастанд. Албатта ки дуои мо пеши Парвардигор иҷобат.